ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи мо. имрӯза наворода якчандта мошинҳои астраҷӣ ҳастанд ки мошинҳои беҳтарин ва бо нархи дастрас. дӯстони азиз, видеонаворро то охир тамошо кунед. Ба видеонаворро лайк гузоред. дар комментария нависед ки ба шумо кадом намуди мошинҳо дар кор ҳастед. дар видеои оянда ҳатман пешкашатон мегардонем. агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, метавонед ки дар номраи имо ватсапи мо ки дар рӯи экран ҳастад равон кунед. мо дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорро мегардонем. ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва агар имкон бошад видеоро дар имо ватсапатон падилиса кунед. мо бошад видеонаворро сар мекунем то охир тамошо кунед. аз нархҳои мошинҳои имрӯза бохабар шавед. якум мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстони азиз, Opel Astra J ҳастад ки соли бароиши 1999, созишвориш танҳо бензин ҳастад, кузови хачибек, объёматоша 0.6 гуфтагӣ, коробкаи мошин механикай. мошин мега дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. 4 баллони нав, хаддавой мега нав кардагем, салон тоза, чехол поликош мега нав ҳастанд, кондитсионер дора, документош 10 моҳаи дига муҳлат доранд. бо мега муомиларо мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нархи мошина 53 000 сомон мега. ина рақамош дар рӯи экран марҳамат занг занед. маълумотҳои иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. сеюм мошини фурӯшиам дӯстони азиз, Opel Astra J ҳастад ки соли бароиши 2006, созишвориш танҳо бензин буда, кузови хачибек, объёматорош 1.4 гуфтагӣ, коробкааш механикай. мошин дар ҳолати мега вагон қарор дорад. радной краска, электропакет дорад, ҳамаш 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 49 000 сомон мега. ахирон мега нақша дига арзон намешавад. ина рақамош дар рӯи экран марҳамат занг занед. маълумотҳои дигарро аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. чорум мошини фурӯшиам дӯстони азиз, Opel Astra J ҳастад ки соли бароиши 2002, созишвориш танҳо бензин буда, кузови хачибек, объёматоша 1.6 гуфтагӣ, коробкаи мошин механикай. мошин мега дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. балонош 100%, радной краска, ягон ҷо задагӣ пусудагӣ надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 55 000 сомон мега. бо арзонам мешида. ина рақамош дар рӯи экран марҳамат занг занед. маълумотҳои дигарро аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. панҷум мошини фурӯшиам дӯстони азиз, Opel Astra J ҳастад ки соли бароиши 1999, созишвориш бензин газ ҳарҷ кор мекарда, кузови хачибек, объёмша 1.6 гуфтагӣ, коробкаи мошин механикай. мошин мега дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. документош, танировкаош 8 моҳаи дига мега муҳлат доранд. электропакет, кондитсионер мега дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 37 000 сомон мега. бо арзонам мешавад. ина рақамош дар рӯи экран марҳамат занг занед. мошина харидорӣ кунед. дӯстони азиз, видеонавори моро то охир тамошо кунед. аз нархҳои мошинҳои имрӯзаи мо бохабар бош ва дар комментария навис ки ба шумо кадом намуди мошинҳо дар кор ҳастед. дар видеои оянда ҳатман пешкашатон мегардонем. агар имкон бошад видеоро дар имо ватсапатон падилиса кунед. шашум мошини фурӯшиам дӯстони азиз, Opel Astra J ҳастад ки соли бароиши 2002, созишвориш бензин газ ҳардаш кор мекарад, кузови хачибек, объёматоша 1.6 гуфтагӣ, коробкаи мошин механикай. мошин мега дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. яксолаи дига мега ҳуҷҷат дорад. дари пеш электропакет дорад. кондитсионер мега дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 47 000 сомон мега.
با ارزان هم میشه. این رقمش داره اکران مرحمت زنگ زنه ماشین خریداری کنید. دوستان عزیز این بود 6 تا ماشینی که ما دسترس کردیم و پیشکشی شما گردانیدیم و دوستان عزیز از شما خواهش میکنه که کسانی در کانال مهمون هستند آبونه شدن رو فراموش نکنید و با ویدیو نوار ما لایک بذارید.